салом ба ҷаҳони Барселона ва мухлисони барсатиҷӣ. имрӯзҳо ҳама чашм ба бозори трансферӣ андохта мунтазири навгониҳо ҳастанд. мо низ каме маълумот оиди вазъи Барселона ва бозингарон бароятон омода сохтем. аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад видеои нав баровардан. акнун дар ягон ҷо бароҳат чинед, мо бошад шурӯъ мекунем. сарпарасти навори мазкур ширкати 1x ба шумор меравад. дар 1x регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди барсатиҷӣ. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. тобистони соли 2017 Дембеле ба Барселона омада гаронтарин гузариш дар таърихи даста шуд. дар аввалин мавсим Дембеле дар 24 бозӣ ба майдон омада 4 гол ва 9 ассист карда буд. нархи ин бозингар бошад 80 миллион евроро ташкил медод. аллакай дар мавсими якум Дембеле 132 рӯз бо сабаби ҷароҳат доштан ба даста кӯмак расонида натавонист. мавсими баъдӣ Усмон дар 42 бозӣ ба майдон омада 14 гол ва 8 ассист ба номаш дошт. се ҷароҳате ки гирифт сабаб шуд ки Усмон дар 13 бозӣ ҳунарнамоӣ накунад. вале нархи бозингар то 120 миллион евро боло рафта буд. мавсими сеюм ҷароҳатҳо бештар шуданд. 38 бозӣ ба ҳайат шомил нашуд ва танҳо 9 бозии анҷомдодаю 1 гол дар ҳисоби Дембеле. нархи бозингар тақрибан 2 маротиба камтар шуда 50 миллион евроро дар бар мегирифт. мавсими 2021-2022 барои Дембеле бо барор буду ҷароҳатҳояш камтар. ӯ танҳо 6 бозӣ ба майдон наомад. дар умум 44 бозӣ анҷом додаю 11 голу 5 ассист кард. натиҷаҳо ҳоло ҳам камтар буданд. мавсими панҷуми Дембеле. ҳамагон то ҳол мунтазири бозии хуби ӯ. кай ин бача худашро нишон медода бошад. нархи Дембеле аллакай ба 30 миллион евро расид. баъди омадани Хави корҳои ислоҳотӣ дар даста ҷорӣ шуд. Дембеле дар нимаи дуюми мавсим шанс пайдо кард ки натиҷаҳои хубро ба даст дорад. кор то ҷое расид ки бо 16 ассист ба аввали рӯйхати ассисткорон барояд. норозигии мухлисонро бо қарсакҳо иваз кард. акнун масъалаи асосӣ шартномаи бозингар шуд. шартҳои ӯ ба даста вазмин буд ва аз ҷиҳати молиявӣ иҷрояш ғайриимкон. Дембеле маош монанди Месси ва Роналду талаб мекард. бедор шав ҷураҷон, ту Месси нести, ту Усмон Дембелее ки даста барояд 140 миллион евро пардохт карда буду, ту ҳатто ними онро сазовор шуда бозӣ накардӣ. муносибати бозингар бо роҳбарияти даста бад шудан гирифт ва 1 июл бозингар агенти озод шуд. рӯзҳо ба ҳафта табдил ёфт, вале касе талабгори Дембеле нашудааст. чӣ гап шуд? ин ку Дембеле аст, чемпиони ҷаҳон. чаро касе ӯро ба даста овардан намехоҳад? ҳамааш оддӣ. ӯ на танҳо хостгори маоши баланд, балки яке аз серҷароҳаттарин бозингарони давр аст. на Челси, на Бавария ва на дигар бошгоҳҳо нахостанд ӯро дар дастаи худ бубинанд. Дембеле танҳо як роҳ дорад ки дар Барса бо шароити даста пешниҳод карда бимонад. Барселона дигар пешниҳодҳои баланд намекунад, ин ба ҳама фаҳмо. Усмон розӣ шудааст ки бо маоши паст пешниҳоди дастаро қабул кунад. намедонам худи шумо чӣ хел муносибат доред бо ин бозингар, вале Усмон ягон эҳтиром нисбати даста накарда буд ва агар Барса мушкилӣ намедошт, бо ин гуна бозингарон ҳафтоаш карда намешишт. Жерар Ромеро ва Фабрицио Романо як маълумоте нашр карданд ки Дембеле 95% дар Барса мемонад. Барселона то ҳол ба Дембеле ҷавоб надодааст ва талош барои Рафиня дорад. гуфта мешавад ки бозингари бразилӣ баъди мавҷи дуюми молиявиро фаъол кардан ба даста шомил мешавад. тамдиди шартномаи Дембеле дарро барои Рафиня намебандад, аммо омадани бразилӣ на он қадар бо дабдаба мешавад. айни замон Барса наметавонад талаботи молиявии Лидсро қонеъ гардонад, аммо онҳо ба хоҳиши бозингар умед мебанданд. аз ин роҳ ҳам Рафиня ва ҳам Деко гузаришро ба Челси боз доштаанд ва интизори Барса ҳастанд. вохӯрии нав байни Хави, Матео Алимани ва Ҷорди Кройф бояд дар чанд рӯзи оянда баргузор шавад. то сценарияи навро пас аз тамдиди Дембеле ба нақша гиранд. мураббӣ аз он шудааст ки ба фаронсавӣ умед баста метавонад ва дарро ба рӯи Рафиня намебандад. вазъияти мазкур инчунин метавонад ба ояндаи Абде таъсир расонад ки аслан бояд дар дастаи аввал ҷой мегирифт. Колладо ва Мемфис низ зери суол қарор доранд, зеро онҳо дар ҳайати аввал ҷой надоранд. шумо тайёред якҷо бозӣ кардани Дембеле ва Рафиняро бубинед? мегӯянд рақобат сабаб мешавад ки пешравӣ шавад. шояд ин ду футболбоз якдигарро барои рушд кардан маҷбур созанд. мисол Дембеле 30 партофти головар диҳад ва Рафиня ҳамон қадар гол занад. мавсими ҷолибе моро дар пеш интизор аст. шумо дар ин бора чӣ гуфтаниед? фикри худро дар комментария нависед. ташаккур ки видеои моро то охир тамошо кардед. бо барсатиҷӣ бимонед то дар бораи дастаи дӯстдоштаатон маълумот гиред. хайр.